ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назар Шозода. Салом. дар марказ ва деҳоти ноҳияи Данғара бунёдкорию ободонӣ ба шиори ҳамешагии роҳбарият, соҳибкорон ва сокинони шарафманд табдил ёфта, ният доранд ки бо сохтани мактабу муассисаҳои томактабӣ, бунгоҳҳои саломатӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ, роҳу пулҳои мошингузар, кашидани хати оби нӯшокӣ ва дигар корҳои созандагӣ ҷашни бузургу муқаддаси миллии 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гиранд. Гузориши ҳамкорамон Салодин Неъматов дар ин хусус. корҳои ободониву созандагӣ дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва тамоми деҳоти ноҳияи Данғара бо маром идома дорад ки дар ин самт саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ низ муҳим арзёбӣ мегардад. мавсими навбатии ҳаҷи фарзӣ аз ноҳияи Данғара тибқи меъёри пешбинӣ гардида 81 нафар номнавис гардида буданд. мувофиқи маълумот 50% ин ашхос бо ҳидояту роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарфи маблағи ҳаҷро ба ободии маҳаллии зисти хеш афзалтар дониста имрӯз ба сохтмони мактабу муассисаҳои томактабӣ, бунгоҳҳои саломатӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонӣ, роҳу пулҳои мошингузар, кашидани хати оби нӯшокӣ ва дигар корҳои созандагӣ шурӯъ намуданд. дар ҷамоати деҳоти корези ноҳияи Данғара корҳои сохтмонӣ айни замон дар 9 иншоот ки марбут ба соҳаи маориф ва тандурустӣ мебошад бо маром идома дорад. моро фарзандон хостанд ки ба ҳаҷи фарзӣ равон кунанд. ман хостам ки дар қишлоқ мактаби нав шидесай, таваллудхона шидесай, ҳамин маблағи ҳаҷ рафтаи худро ба ҳамин сохтмонро супораму бигзор ҳамин сохтмонро ба фарзандои мо, ба набераҳои мо, ба қишлоқагӣ хизмати адо кунад. рӯз ба рӯз зиндагии мо, сатҳи зиндагии мардуми мо баланд шуда истодааст. барои ободу зебо гардондани диёри худ тамоми шароитҳо имконпазир аст. имрӯз мо имконият дорем ки аз ҳисоби пасандозҳои худ ки барои ҳаҷ ҷамъоварӣ намудаем, барои ободонии диёр кӯмаки худро расонем ва боз нақша дорем ки дар оянда боз имкониятҳои худро ба инобат гирифта ҳамин корҳои хайра давом диҳем. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии дуошиёна дар деҳаи рахшонзамини деҳоти мазкур ки барои 2160 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст, иқдоми бунёди ин бино дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони деҳоти мазкур рӯи даст гирифта шудааст. дар сохтмони ҳамин мактаб дар баробари соҳибкорони олиҳиммат онҳое ки ба ҳаҷ равона будем, ин ободкориҳоро дида маблағҳои ҳаҷии худро барои сохтмони ин мактаб, барои сохтмони пулҳо, барои сохтмони боғчаи бачагона сарф намудем. сокинони деҳоти лолазори ноҳияи Данғара бо шукргузорӣ аз тинҷиву осоиштагии мамлакат мароми созандагӣ пеша намуда баҳри ободии маҳаллии зисти хеш талош намуда истоданд. дар деҳаи даштаки ин деҳот пули мошингузар бо дарозии 45 метр, дар деҳаи остона як пули мошингузар бо дарозии 40 метр, сангфаршу мунфарш намудани роҳҳо дар деҳаҳои навбунёд ва дигар корҳои ободонӣ рафта истодааст. бинои муассисаи таҳсилоти томактабӣ дуошиёна дар деҳаи нурбахши деҳоти лолазор ки барои 300 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст, корҳои сохтмонӣ дар зербино бо маром идома дорад. соҳибкор сохтмони бинои ин муассисаро дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат рӯи даст гирифта дар оянда нақша дорад ки вобаста ба талаботи сокинони ин деҳа як корхонаи хурди истеҳсолӣ сохта ҳамзамон нафарони бешуғлро ба кор таъмин намояд. шахсоне ки зиёда як бор ду бор ҳаҷ рафтагиам ай масрафи зиёд кардан ба роҳсозӣ, ба кӯприксозӣ, ба муассисаи томактабӣ сохтан ҳаминам садақаи ҷория ҳисоб мехӯрад. махсусан пешвои муаззами миллат дар бораи муассисаи томактабӣ таваҷҷӯҳ кардан. мо иқдом гирифтем ки ҳамин як муассисаи томактабӣ сохта ба истифода диҳем бо тамоми таҷҳизоташ. тасмим гирифтем ки дар ҳамин ободонии қишлоқ халқро ҳам сафарбар кунем, ҳам худамон ҳиссагузор бошем ки ҳамин бачаҳо як роҳи обод қатӣ ба мактаб равоо карда тавонам ва дар оянда бехатарии онҳо таъмин бошам. мо ҳам заррае бошад бояд ҳиссаи худмона бигузорем.
дар доираи татбиқи иқдомоти созанда бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии меҳан дар деҳоти пушинги ноҳия низ дар баробари ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои ободонӣ, сохтмони иншооти соҳаҳои маорифу фарҳанг ва дигар марказҳои хизматрасонӣ, аз ҷумла бинои муассисаи таҳсилоти томактабии дуошёна барои 300 кӯдак, як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии дуошёна барои 1000 нафар хонанда дар як баст, бинои қасри фарҳанг, бинои дуошёнаи ҷамъияти деҳоти пушинг, оғози корҳои сохтмонӣ дар бинои хонаҳои истиқоматӣ барои омӯзгорон, ҳамчунин корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ҷӯи маркази деҳаи пушинг ва дигар корҳои созандагӣ вусъат дорад, ки дар ин самт саҳми сокинону соҳибкорони ҳиматбаланду ватандӯсти маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мегардад. имсол нияти сафари ҳаҷ кардан доштем ва дидем ки ҷавонҳои сарбаланди ҳамин деҳаамон бинову сохтмонҳо карда истодаанд ва ба аҳлу оилаи худ тасмим гирифтем ки ин маблағе ки ба сафари ҳаҷ меравем каме ҳам боша барои ободии ин сохтмонҳо сарф намоем ва аз ин иқдоми гирифтаи пешвои миллатамон бениҳоят миннатдор ҳастем. мин баъд кӯшиш мекунем ки барои ободонии ҳамин деҳа саҳми худро бигзорем. ман ҳамин сол нияти сафари ҳаҷ кардан доштам. аз сабабе ки дар ҳамин деҳаи мо иқадар сохтмоно шуд, ман маблағи худро ба аҳли оила маслиҳат карда дар ҳамин сохтмоно сарф кардам. заминҳои корами деҳоти сангтӯдаки 1560 гектарро бо назардошти заминҳои назди ҳавлигӣ ташкил медиҳанд тавассути 3 пойгоҳи обкашии пайдарпай обёрӣ гардидааст. ҳавзҳои тақсимоти оби полезӣ ки солиёни зиёд таъмирталаб буд, сокинону соҳибкорони деҳоти мазкур кӯшиш намуданд ки то оғози мавсими кишту кор ин ҳавзҳоро пурра аз таъмир бароранд. ба ҷои мисол хонаи худо ҳаҷ кардан мо ҳамира иқдом гирифтем, ай таъмир баровардем то 2 маротиба 3 маротиба хонаи худо рафтана ҳамин пуле ки дар ҳамун роҳ сарф меша, як маротиба ки ҳаҷ кардан, дуюм маротиба як бунгоҳи тибби деҳаҳои хушонда, як роҳрави мисол лойлақа будагира сангфарш кунанд, як муассисаҳои томактабӣ сохта, мақсад ободии диёру ватанда бошанд. сохтани ҳавзҳои шиноварӣ дар деҳот аз як ҷониб дар солимгардонии кӯдакону наврасон мусоидат намояд, аз ҷониби дигар хавфи ғарқшавӣ бартараф мешавад. сафари ҳаҷ ният доштем дар деҳаи гулистон ҳамин ҳавзҳои шиноварӣ набуд. пештаракҳо кӯдакҳо ба дарёҳо мерафтанд, бисёр хатарнок буд. иқдом гирифтем ки як ҳавзи шиноварӣ барои кӯдакҳо сохта ва истифода диҳем. дар марказ ва деҳоти ноҳияи Данғара бунёдкориву ободонӣ ба шиори ҳамешагии соҳибкорон ва сокинони шарафманд табдил ёфта ният доранд ки ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гиранд. ба муносибати ҷашни фархундаи миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иншооти таъйиноташон гуногун сохта ба истифода дода мешаванд. дар ҳамин раванд дар ноҳияи Фархор мунфаршкунӣ роҳҳои маҳаллиро вусъат мебахшанд. пойдории истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи мусоид фароҳам овард то шаҳру навоҳии мамлакат рӯз аз рӯз зебову назаррабо гардад. бунёд ва таъмиру навсозии инъёни иншооти таъйиноти мухталиф ба истиқболи ҷашни шоистаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз иқдомоти наҷиб дар роҳи рушду пешрав ва беҳтарсозии вазъи инфраструктур дар қаламрави кишвар ба ҳисоб меравад. дар ин росто шурӯъ аз рӯзҳои аввали соли равон дар ҷамъияти шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Фархор тадбирҳои роҳсозии вусъати бесобиқа дорад. саҳмгузории сокинони заҳматқарин ва ашхоси саховатпешаву ватандӯсти ҷамъияти деҳоти хуросони ноҳия дар таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ бешак гувоҳии возеҳи ин гуфтаҳо мебошад. ба иттилои масъулон дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти хуросони ноҳияи Фархор 7 деҳа мавҷуд аст ки мунфаршкунии роҳҳои ҳамаи деҳаҳои он ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз корҳои мунфаршнамоӣ дар 4 деҳа аз он ҷумла деҳаҳои Тоҷикистон 1-2 ва Некманзари 1-2 ки беш аз 8 километр роҳро дар бар мегирад анҷом ёфтааст. ба иттилои роҳсозон паҳнои роҳҳои мунфаршгардидаи маҳаллӣ аз 5 то 6 метр ва ғафсии он бошад 10 сантиметрро ташкил медиҳад. дар ин баробар ҳамзамон дар деҳаҳои ҳаёти нав 25-солагии Тоҷикистон ва давлат бохтури ҷамъияти деҳоти хуросони ноҳияи Фархор корҳои сохтмонӣ марҳилаи якуми роҳҳо бо маром идома доранд ки рӯзҳои наздик мунфарш карда хоҳанд шуд. дар маҷмӯъ роҳҳои маҳаллӣ мунфаршшаванда зиёда аз 20 километрро дар бар мегирад
که چنین روند در حدود ناحیه بسابقه ارزیابی می‌گردد. دستور هدایت‌های سازنده پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت سامگذاری در رشد انفراستراکچور دهات مرحله به مرحله زمینه مستحکم گذاشته ایستاده است. روند بسابقه کارهای بنیادکاری و سازندگی در انشاءات تعیینات گوناگون جماعت شهرک و دهات ناحیه فرخار به شک ثابتگر این گفته‌ها میباشد. در نظام دولتداری تاجیکستان соҳаи маориф бахши ҳаётан муҳим ба ҳисоб рафта бобати рушди бештари он аз ҳамаи имкониятҳо мақсаднок истифода карда мешавад. махсусан ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бунёду барқарорсозии сатҳои иншооти соҳа аз ҷумла бинои мактабҳову синфхонаҳои иловагӣ ҷараёни тоза касб кардааст. дар ноҳияи нуробод низ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар назди 16 муассисаҳои таълимии ноҳияи нуробод сохтмони 71 синфхонаҳои иловагӣ барои 1420 хонанда идома дорад. сохтмони муассисаҳои таълимӣ бо саҳми аҳолӣ ва соҳибкорони ноҳия бунёд гардида истоданд. бо афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон барои фарогирии 50% кӯдакони синни томактабӣ сохтмони 20 муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар маҳаллаҳои навбунёди деҳаҳои тухчӣ, хуфак, роғуни боло, тегирмӣ, лангар аз ҳисоби маблағҳои муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобмонии нерӯгои барқии обии роғун соҳибкорони муваффақ ба нақша гирифта шудааст. дар ноҳияи нуробод бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд аз навсозии 13 муассисаи таълимӣ пешбинӣ шуда буд. аз ин шумора давоми солҳои 2023-2024 5 иншоот барои 820 ҷойи нишаст ба истифода дода шуд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар назди 11 муассисаи таълимӣ идома дошта, аз ин шумора 3 бинои таълимӣ аз ҳисоби маблағҳои соҳибкорон ва пасандозҳои барои ҳаҷ пешбинӣ намудаи шаҳрвандон бунёд шуда истодааст. инчунин аз сӯи маблағҳои вазороти маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 дар деҳаи шашволон, аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 дар деҳаи дегаӣ идома дорад. дар маҳаллаи ҳафтуми шаҳраки дарбанд муассисаҳои нави таълимӣ, дар маҳаллаи сеюми шаҳраки дарбанд биноҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълими рақами 40, 36, 6 идома дорад. имрӯз дар пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе чемпионати осиёи ғарбӣ байни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмод ки бори аввал баргузор гардид хотима ёфт. дар ин чорабинии муҳими варзишӣ беҳтарин шоҳмодбозони наврас аз 13 кишвари осиёи ғарбӣ миёни ҳам рақобат карданд. чемпионат бо ташкили як маросими бошукӯҳ ва қадрдонии ғолибон хотима ёфт. дар маросими ҷамъбасти чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмод миёни наврасон ва ҷавонон роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти федератсияи шоҳмоти тоҷикистон, намояндагони федератсияи байналмилалии шоҳмот ва шоҳмоти осиё иштирок карданд. дар ин рӯз ғолибону ҷоизадорони чемпионати осиёи ғарбӣ миёни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмоти классикӣ ҳам дар ҳайати dastavӣ ва ҳам инфиродӣ муайян шуда қадршиносӣ гардиданд. нахуст дар 6 сину сол миёни духтарону писарон медалҳо соҳибони аслии худро дарёфтанд. аз намуди инфиродии шоҳмотбозони қазоқистон аз ҳама бештар 16 медал, 4 тилло, 3 нуқра ва 9 биринҷӣ ба даст оварданд. Благодарим шахматную федерацию Таджикистана за такой радушный прием, за отличную организацию чемпионата по Западной Азии среди юниоров и кадетов. Благодарим за радушный прием, теплоту и доброту и за возможность поучаствовать и проявить себя. аз рӯи натиҷаҳои ба дастовардаи намояндагони федератсияи байналмилалии шоҳмот аз рӯи шоҳмоти классикӣ бо 5 медал, 3 тилло ва 2 нуқра мақоми дуюмро касб карданд. Много положительных впечатлений. Мы даже успели посетить основные достопримечательности в городе, которые были открыты. Пока дети могли, собственно, после турнира прогуляться вместе с нами. В том числе комплекс независимости. На основных площадях были. Много фото сделали, видео. И вместе с собой вводим много-много очень хороших, приятных впечатлений. Спасибо большое за организацию турнира.
боиси хушнудӣ аст ки шатранҷбози ҷавону умедбахши кишвари мо ҷалолиддин илҳомӣ миёни иштирокчиёни то 18 сола сазовори 2 нишони нуқра гардид. Ин шоҳмотбози ҷавон ҷаҳду талош дорад ки дар чемпионатҳои оянда сазовори медали тилло гардад. дар ин мусобиқаи чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни писарони 18 сола сазовори ҷои 2 медали нуқра гардидам аз намуди классика ва блиц ва дар оянда кӯшиш мекунам ки ин медалҳоро ба тилло табдил гардонам. дар умум шатранҷбозони тоҷикистон соҳиби 2 медали нуқра дар ҳайати инфиродӣ ва 3 медали биринҷӣ дар ҳайати даставӣ гардиданд. ба тартиби муайян маросими бошукӯҳи ҷоизасупорӣ баргузор гардида кӯли ғолибу ҷоизадорон бо нишон ва ҷоми мусобиқа сарфароз шуданд. ҳамин тавр чемпионати осиёи ғарбӣ оид ба шоҳмот миёни наврасон ва ҷавонон дар вазъияти тантанавӣ ҷамъбаст гардид. масъалаҳои ҳарчи зудтар бартараф кардани мушкилоти ҳалталаби соҳаи энергетика, хусусан комилан беҳтар намудани таъминоти нерӯи барқ ба аҳолии кишвар ва соҳаи иқтисоди миллӣ аз проблемаҳои мавриди таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон дониста мешавад. Лозим ба зикри хос аст, ки Тоҷикистон дар миёни кишварҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ аз камтарин давлатҳоест, ки инфраструктураи энергетикии худро қариб ба пуррагӣ навсозӣ карда, инчунин 2000 мегаватт иқтидорҳои навро ба кор андохт. Новобаста аз ин пешрафти назаррас то ҳанӯз дар низоми энергетикии кишвар, алалхусус дар самти истифодаи нерӯи барқ аз тарафи сокинон ва бархе корхонаҳои истеҳсолию дигар ташкилот қонунвайронкуниҳо зиёд ба назар мерасад. Аз ин хотир ҳукумати мамлакат чораҳои таъсиргузорро рӯи даст гирифт. Як гашти санҷишии кормандони хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб як қатор қонунвайронкуниҳои вобаста ба дӯзии барқро ошкор сохт. муддати чанд вақти охир аз тарафи гурӯҳҳои кории таъсисдодашудаи Сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати оқилонаи сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ ва сари вақт пардохти ҳаққи он дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ фаъолият бурда истоданд. ҳарчанд оиди ин масъала ҳамарӯза хабару гузоришҳо пахш карда шавад, ҳам ҳастанд то ҳол нафароне ки дидаю дониста барқро бе ҳисобкунакҳои барқӣ ва берун аз ҳисобкунакҳо истифода мебаранд, ки ба буҷаи давлат зарари калони моддӣ мерасонанд. ин навбат аз тарафи гурӯҳҳои корӣ чунин чорабинии мақсаднок дар шаҳри Кӯлоб гузаронида шуд. зимни санҷиш ошкор карда шуд, ки шаҳрванд Давлатова Зебо соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб солҳои тӯлонӣ беҳисобкунаки барқӣ барқро истифода мебарад. аз гуфтаҳои шаҳрванд бармеояд, ки назоратчии шабакаҳои барқии шаҳри Кӯлоб омада маблағи ҳаққи истифодаи барқро нақд мегирифтааст. هر ماه میایم شما را یکم نگفت که همین حساب کنه که باقی نصب کنید бо ҳамин монанд шаҳрванди дигар Одинаева Покизамо соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб хонаи 139 беҳисобкунаки барқи нерӯи барқро муддати чанд соли охир истифода мебарад, ки ба буҷети давлат зарари калони моддӣ расонидааст. аз тарафи гурӯҳи корӣ санадҳои дахлдор тартиб дода шуда, нисбати шаҳрвандон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, барои бартараф кардани камбудиҳо муҳлат дода шуд. шаҳрванди дигар Бобошоева Зикриё соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб кӯчаи Исмоили Сомонӣ хонаи 14 қувваи барқро беҳисобкунаки барқӣ истифода мебарад, ки нисбаташ маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, қувваи барқаш қатъ карда шуда, то ислоҳи камбудиҳо муҳлат дода шуд. шаҳрванди дигар Бобошоев Рамазон соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб хиёбони Исмоили Сомонӣ хонаи 14 шаҳрванд беҳисобкунаки барқи қувваи барқро истифода мебарад, ки аз тарафи гурӯҳи корӣ маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, то ислоҳи камбудиҳо муҳлат дода шуд. аз беаҳамиятиву бепарвогӣ ва хунукназарона рафтор намудани кормандони шабакаҳои барқии шаҳри Кӯлоб бо шаҳрвандон шартномаҳои шифоҳӣ баста пинҳонкорона мекарданд, ки ин аз бемасъулиятии кормандони фурӯши шабакаҳои барқӣ дарак
медиҳад. ҷои оне ки масъулини шабакаҳои барқӣ шаҳри Кӯлоб дар манзилҳои шаҳрвандон ҳисобкунакҳои барқӣ васл кунанд, баръакс ба буҷаи давлат зарари калони моддӣ расониданд. ҳамзамон дар манзилҳои истиқоматӣ мавҷуд буда оддитарин қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор риоя нагардида ноқилҳои барқӣ ба таври бояду шояд насб карда шудааст ки ҳар лаҳза метавонад ба ҳодисаҳои нохуши сӯхтор оварда расонад. бо пешниҳоди матлаби мазкур аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки қувваи барқро сарфакорона истифода бурда ҳаққи истифодаи онро сари вақт пардохт намуда масъулияти баланди шаҳрвандиро нишон диҳанд. корҳо дар ин самт аз тарафи гурӯҳҳои корӣ кормандони сароясати хадамоти давлатӣ оташнишонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ идома дорад. намояндагони соҳаи сайёҳии кишвар дар ҷалсаи шашуми вазирони сайёҳии созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ ки дар шаҳри Эрзуруми Туркия баргузор шуд иштирок намуданд. тафсилот дар ин хусус. дар шаҳри Эрзуруми Туркия ҷаласаи шашуми вазирони сайёҳии созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ ва маросими ифтитоҳи расмии Эрзурум ҳамчун пойтахти сайёҳии кишварҳои созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ дар соли 2025 баргузор гардид. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин ҳамоиши сатҳи баланд муовини раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёдло Салимзода намояндагӣ намуд. дар дораи ҷаласа намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ ва иштирок дар форумҳо ва чорабинҳое ки аз ҷониби созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ баргузор мегардад суханронӣ намуд. зимни суханронии худ намояндаи Тоҷикистон қайд намуд ки соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат хосатан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳоли рушд қарор дошта ҷиҳати рушди ин соҳа дар кишвар як қатор барномаву консепсия ва стратегия аз ҷумла стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул карда шудааст. ёдовар мешавем ки ҷаласаи сеюми вазирони сайёҳии кишварҳои созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ соли 2019 дар шаҳри Хуҷанди ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида буд ки зимни он шаҳри Душанбе пойтахти сайёҳии кишварҳои созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ барои солҳои 2020-2021 интихоб гардид. маҳз дар доираи сиёсати дарҳои бози ҳукумати мамлакат ҷумҳурии Тоҷикистон узви созмонҳои бонфузи ҷаҳонӣ аз ҷумла созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ гардид. дар доираи баргузории ҷаласаи шашуми вазирони сайёҳии созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ ва маросими ифтитоҳи расмии Эрзурум ҳамчун пойтахти экотуризм дар соли 2025 дар шаҳри Эрзуруми Туркия намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар баробари намояндагони дигар давлатҳо ҳамчун нишони дӯстии мустаҳками байни халқҳо таҳкими муносибатҳо дар самти сайёҳӣ ва иттифоқӣ дарахт шинониданд. бо мақсади оғози мавсими сайёҳати дохиливу хориҷӣ бо иштироки намояндагони вазорату идораҳо ва рӯзноманигорон дар муассисаи давлатии майдони истиқлоли шаҳри Душанбе хаҷсарҳои гуногун ҷиҳати дидан намудан аз маконҳои таърихиву сайёҳӣ ва манзараҳои дилфиреби кишвар чорабинӣ роҳандозӣ гардид. бо мақсади оғози мавсими сайёҳати дохиливу хориҷӣ бо иштироки намояндагони вазорату идораҳо рӯзноманигорон дар муассисаи давлатии майдони истиқлоли шаҳри Душанбе бо ташкили хатсайрҳои гуногун баҳри дидан намудан аз маконҳои таърихиву сайёҳӣ ва манзараҳои дилфиреби кишвар чорабинӣ ифтитоҳ гардид. дар воқеъ соҳаи сайёҳӣ ҳамчун соҳаи иқтисодӣ маҳсуб меёбад ва тамоми кишварҳо ҷиҳати рушди ин соҳа ба харҷ мекунанд ки сармоя ё ки дигар воситаҳоро баромонанд то ин ки соҳаи сайёҳӣ рушд кунад. ва хушбахтона ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани имкониятҳои фароғи сайёҳӣ табиию таърихӣ ва табобатию экологӣ диққати ҳазорон сайёҳони дохилию хориҷиро ба худ ҷалб кардааст. дар ифтитоҳи чорабинии мазкур раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуданд. ҳамзамон иштирокчиёни ҳамоиш дар ин рӯз бо хатсайрҳои гуногун ба шаҳру ноҳияҳои сайёҳии мамлакат сафарбар гардида аз мавзеъҳои таърихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳӣ дидан намуданд. сайёҳати сайёҳони дохилӣ дар масири хатсайри Душанбе дарвоз нахуст аз қасри ҷумҳуриявии фарҳанг ва мақбараи шаҳиди сари қалъаи ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон оғоз гардид ки аз ҷониби намояндагон ва масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара меҳмононро бо як шукӯҳ шаомади тоза пешвоз гирифтанд. қасри ҷумҳуриявии фарҳанги ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон яке аз биноҳои бузург ва зебои ноҳияи Данғара ба ҳисоб рафта соли 2019 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардида мавриди истифода қарор гирифт.
аз рӯи ҳашамат намои берунаи шарқиёна, сутунҳо ва қандилҳои пурнақшу нигор, роҳравои зебо, бунёди дару девор ва сангҳои ороишии ватанӣ, кандакорӣ, гаҷкорӣ, оинабандӣ қасри фарҳангро хеле дилкашу назаррабо гардонидааст. иншооти мазкур дар муосиртарин имконотҳо барои фаъолияти ҳамарӯзаи аҳли фарҳанги ноҳия буда, дар қасри фарҳанг, нигористон, толори рақси миллӣ, ҳуҷраи маҳфили рассомон, синфхонаи асбобҳои зарбӣ, толори омӯзиши ҳамаи асбобҳои мусиқӣ, ҳуҷраи муаллимон, синфхонаи мусиқӣ, маҳфили пазандагии духтарона ва писарона ва ҳуҷраи ороиши санъаткорон бунёд шудааст. қайд кардан ба маврид аст, ки хатсайрҳо баҳри рушди сайёҳии дохилӣ ва хориҷии кишвар ташкил гардида, мақсад аз он муаррифии мавзеъҳои сайёҳии мамлакат мебошад. гурӯҳи сайёҳон дар хатсайри душанбе дарвоз ҳаракат намуда аз манзараҳои зебои ватан дидан мекунем, ки бисёри сайёҳон аз чунин манзараҳо дар ҳайрат мондем. шукри ободию шукри сулҳи ватан мекунем, шукри сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат мекунем, ки имрӯз мо ҷавонони кишвар метавонем озодона аз манзараҳои зебои кишварамон дидан кунем. дар ин саёҳати дохилӣ бо иштироки намояндагон аз соҳаҳои гуногун мо низ аҳли эҷоди телевизиони синамо ба хатсайри душанбе дарвоз сафарбар гардидем. дарвоз, ки дарвозаи бадахшонаш меноманд, яке аз мавзеъҳои зебо ва таърихии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар сарҳад бо бадахшони ҷумҳурии исломии Афғонистон ҷойгир буда, бо табиати зебо, кӯҳҳои осмонбӯс ва меҳмоннавозии гарми мардуми маҳаллӣ овозадор аст. ҳамасола шумораи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин ноҳия сафар менамоянд, то аз манзараҳои нотакрор, обу ҳавои тоза ва фарҳанги ғании мардум баҳра баранд. мардуми дарвоз бо рӯҳияи гарму меҳрубонӣ меҳмононро истиқбол намуда, бо таомҳои анъанавӣ ва мардумӣ ҳикояҳои ҷолиб аз таърих ва расму оинҳои қадими хеш ошно гардонидаанд. истиқболи гарми мардуми маҳаллӣ на танҳо рӯи сайёҳонро болида месозад, балки онҳоро водор месозад, ки бо дӯстиву бародарӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва шинохти бештари арзишҳои миллӣ арз гузоранд. баробари шинос шудан бо фарҳангу анъанаҳои мардуми дарвоз, сайёҳон фаҳмиши амиқтаре аз зебоӣ ва меҳмоннавозии мардуми тоҷик пайдо мекунанд. ҳамин меҳмоннавозии самимӣ ва муҳити орому табиии дарвоза онро ба яке аз маконҳои дӯстдоштаи сайёҳон табдил додааст ва номи неки мардуми бадахшонро боз ҳам баландтар мебардорад. бо дастури супоришҳои асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон якчанд хатсайрҳои сайёҳӣ ба гирду гӯшаи кишварамон сафарбар гардиданд. аз ҷумла мо бо хатсайри душанбе дарвоз ба роҳ баромадем. айни ҳол бошад дар ноҳияи дарвоз дар манзараи зебои чорчаман қарор дорем. миннатдории худро ба асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем, ки чунин шароитҳо ба сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ муҳайё мекунад. инчунин дар доираи ба роҳ мондани хатсайрҳои сайёҳии сайёҳони дохилӣ, намояндагони васоити ахбори омма аз мақбараи Мир Саид Алии Ҳамадонии шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон дидан намуданд. дар таскираҳои адабӣ ва сарчашмаҳои таърихӣ ишораҳое мавҷуданд, ки аллома Мир Саид Алии Ҳамадонӣ соли 1373 бо мақсади зиёрати оромгоҳи Мир Саид Ҳасани Исфаҳонӣ, мулаққаб ба Шоҳи Хомӯш, ки дар ноҳияи Муъминобод ҷойгир аст, омада будааст. 10 моҳ дар он макон зиндагӣ намуда, сипас ба марзи маъмурии шаҳри Кӯлоб омадааст. дар шаҳри Кӯлоб соли 1374 писараш Саид Муҳаммад таваллуд шудааст. мутафаккири барҷаста дар ҳамин шаҳр соли 1384 вафот кардааст. шогирдон ва мардуми маҳаллӣ барои гиромидошти хотиру барояш мақбара бунёд намуданд. бо гузашти солиёни зиёд муҳаббат ва самимияти мардум ба ин макони таърихӣ кам нагашта дар афзудан мебошад. аз ин ҷониб ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ободонии ин макони муқаддас ҳамасола маблағҳои зиёд ҷудо намуда, махсусан дар замони соҳибистиқлолӣ ин мақбара 2 маротиба, аввалан соли 1995 дар ҷашни 680-солагӣ ва сипас соли 2015 дар таҷлили ҷашни 700-солагӣ ин мутафаккири барҷаста бо баргузории симпозиумҳои байналмилалӣ қадрдонӣ карда шуд. дар доираи татбиқи барномаҳои саноати кунунӣ бо сурати мамлакат дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ҷоннок карда мешаванд. ин раванд дар асоси дастгириҳои давлатӣ таи солҳои охир вусъати тоза касб кардааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Оҳансарой, ки ба истеҳсоли тарҳҳои металлӣ машғул мебошад, соли дуюм аст, ки эҳтиёҷоти соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва аҳолии вилоятро бо ин намуди маҳсулот бароварда месозад.
ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди оҳансаро дар доираи барномаҳои рушди саноат таъсис ёфта нахустин корхонаи коркарди оҳан дар шаҳри хоруғ маҳсуб меёбад. дар корхонаи мазкур мутахассисони кафширгар ва муҳандисони соҳибкасб ба кор ҷалб гардиданд ки дилхоҳ фармоиши мизоҷонро метавонанд дар фурсати кӯтоҳтарин ва бо сифати баланд омода созанд. дар ҳудуди корхона зиёда аз 25 нафар сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо кор таъмин буда ба коркарди маҳсулоти оҳанӣ машғул ҳастанд. дар корхона 4 таҷҳизоти калонҳаҷми худкор ва 6 дастгоҳи хурди истеҳсолӣ аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид ва васлу насб шудааст. дар корхона истеҳсоли конструксияҳои металлӣ, истеҳсоли қутиҳои барқӣ, дарвозаҳои оҳанин, асбобҳои рӯзгор, сутунпояҳои чароғҳои равшандиҳанда, таҷҳизот барои сутунпояҳои хатҳои интиқоли баландшиддати барқ ва садҳо номгӯи таҷҳизоти зарурӣ ки аз тахтаҳои оҳанӣ истеҳсол мегарданд барохмода шудааст. тамоми сокинони шаҳри хоруғ ва ноҳияҳои вилоят дар ин ҷо маҳсулоти барои рӯзгор дар кориро харидорӣ менамоянд. коргоҳ тибқи ҳар як мавсим маҳсулоти заруриро истеҳсол менамояд. муштариёни корхона тибқи фармоиш маҳсулоти барои рӯзгор муҳимро дастрас менамоянд ва нархҳои корхона шартномавӣ мебошанд. аз рӯи иттилои кормандони корхона дар оғози соли ҷорӣ шумораи муштариён 2 баробар зиёд шудааст ки ин аз бозоргир будани маҳсулоти он гавоҳӣ медиҳад. ҳафтаи охир дар мамлакат ҳавои софу офтобӣ ба назар мерасад. аз ин рӯзҳои гарми баҳорӣ кишоварзони шаҳру ноҳияҳои кишвар самаранок истифода бурда корҳои саҳроиро вусъат медиҳанд. аз ҷумла дар ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғ деҳқонон талош доранд ки ҳар ваҷаб заминро самаранок истифода баранд ва аз заминҳои корам то 3 ҳосил ба даст оранд. кишоварзони ноҳияи Ҷаббор Расулов дар такя ба сиёсати аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди истифодаи самараноки замин ва гирифтани 2-3 ҳосил аз ҳар замини ҳосилдеҳ чораҳои амалӣ андешида бозори дохилиро бо сабзавоти хушсифат таъмин менамоянд. ҷамоати деҳоти деҳмой ки 3 деҳаро дар бар мегирад, яке аз бузургтарини он деҳаи деҳмой мебошад. дар деҳаи деҳмой низ баҳри ба даст овардани ҳосили дилхоҳу фаровон кулли имкониятҳои мавҷуда истифода мегардад. аз майдони умумии 376 гектар замини гардиши кишоварзӣ дар майдони 170 гектар пунбадона киш намуда имрӯз нашъунамои хуби онро таъмин мекунанд. дар майдони 80 гектар шолӣ ва боқимонда замин сабзавот чун картошка, сабзи, пиёз, помидор, бодиринг, карам ва навъҳои гуногуни кабутӣ кишт шудааст. мана ҳозир ҳама деҳқони заминамда каланкиники машғул. ҳозир мана деҳқона ҳозир аснони картошкаю, пиёзу, чеснок, карам ҳама сабзавот ката машғул. Якум ҳосил уҷи манами чеснок, кавутӣ уҷи қариб 70-80% тамом шуд. Аку мана дуюм ҳосил мана картошка, карам, ҳамин чизо кати ҳама авора, ҳамон кати меҳнат касбодем. дар ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳия майдони умумии заминҳои гардиши кишоварзӣ 1583 гектар буда дар 700 гектар пахта, 265 гектар шолӣ ва боқимонда сабзавот кишт намудаанд. имрӯз корҳои каланкунӣ байни қаторҳо дар хоҷагиҳои деҳқонӣ идома дорад. тамоми кӯшиши деҳқонон баҳри гирифтани ҳосили фаровону дилхоҳ равона гаштааст. дастранҷи марди деҳқон ба бозорҳои дохилӣ бароварда шуда ҷиҳати паст гардидани арзиши маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳо мусоидат мекунад. ҳамаи ин тадбиру кӯшишу ғайратҳои кишоварзон дар таъмини иҷрои яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат расидан ба амнияти озуқаворӣ нақши муҳим мебозад. дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҳафтаи аврупоии иммунизатсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. дар ин чорабинӣ роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, шарикон оид ба рушд, роҳбарони муассисаҳои соҳавӣ ва марказҳои саломатии шаҳри Душанбе иштирок намуданд.
ضمن نشست خبری ابراز گردید که از 22 تا 27 اپریل دولت‌های بیوروی منطقوی اروپایی سازمان جهانی تندرستی که جمهوری تاجیکستان نیز به آن داخل است هفته اروپایی ایمونیزاسیا می‌گذرانند. مقصد اساسی آن بلند برداشتن معلومات‌نوکی اهالی اوید به اهمیت ایمونیزاسیا در سمت نگهداری سالمی اهالی میباشد. گفته شد که این سال 51 سالگی برنامه وسیع ایمونیزاسیا در سطح بین المللی گذرانیده می شود. یعنی شروع از سال 1974 هر دولت جهان استفاده این برنامه را با مقصد پیشگیری نمودن بیماری‌های سیرایتی خطرناکی که با عریضه‌های وزنین و خوف اهالی آورده می‌رسانند آغاز نمود. با شرافت این برنامه سال تا سال سطح بیماری‌های سیرایتی با استفاده از واکسین‌های حیاتاً مهم کاهش می‌یابد. مسئولان قید کردند که امروزها هر دولت برنامه ملی ایمونوپروفیلاکتیک خود را دارد که در دایره عملی گردانی آن تمام چاره‌بینی‌ها با نگهداری سالمی و درازعمری اهالی روانه کرده شدند. واکسین‌ها ما را از بیماری‌ها محافظت می‌کنند و برای یکدیگر را محافظت نمودن نیز کمک می‌رسانند، زیرا هر یک شخص ایمونیزاسیا شده در پیشگیری پهنشوی بیماری‌های سیرایتی نقشی کلیدی دارد. ایمونیزاسیا برای هر یک کودک، برای هر یک انسان این اول یعنی با واسطه واکسین بلند برداشتنی انمون مسئولیتی انمون کودک انمون انسان میباشد که ما با واسطه انمون واکسین میتوانیم مسئولیت کودک انسان رو بلند برداریم و از بیماری‌های سیرایتی پیشگیری نماییم. با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان عین حال همه واکسین‌ها از طرف دولت حکومت مملکت رایگان با کودکان گذرانیده میشود. طبق سن سال آنها، طبق سن سالی که در تقویم پیش بینی شده است. ذکر گردید که واکسین‌ها برای پیشگیری و نظارت کردن بسیاری بیماری‌ها در بین اهالی سن و سالشان گوناگون کمک می‌رسانند. محض برای همین هفته اروپایی ایمونیزاسیا در سال 2025 تحت شعار قدرت انسانیت به دست آوردن فراگیری ایمونیزاسیا همگان را دارد اعلان شده است تا که در دوام این سال دقت مخصوص به نگرانی‌های سطح گلوبالی وابسته به فراگیری ایمونیزاسیا کودکان، علل خصوص فراگیری کودکانی از ایمونیزاسیا بازمانده شده داده شود. روزهای 23 و 25 اپریل در ناحیه تیمورملیک مشق مکمل مدافع گراجانی دایر به موضوع عمل هیئت راهبری کننده و قوا و واسطه های زیر نظام های وظیفوی و حدودی نظام یگانه دولتی ناحیه اوید به پیشگیری و رفع عاقبت های حالت های فوق‌العاده برگزار گردید. از رفع چاره‌بینی مذکور همکارانمان گزارش می‌دهند. بر اجرای بند 6 نقشه چاره‌بینی اساسی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان باید به مسئله‌های مدافع گراجانی اعتنا پیشگیری و رفع عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده برای سال 2025 با مقصد سنجش سطح آمادگی مقامات اداره‌کنی بلند برداشتن ملکه کسبی هیئت راهبری کننده مدافع گراجانی تکمیل ملکه مستقلانه عمل نمودن در همگونه حالت‌های فوق‌العاده روزهای 23 تا 25 اپریل سال 2025 در ناحیه تیمورملیک مشق مکمل مدافع گراجانی دایر به موضوع عمل هیئت راهبری کننده و قوه واسطه‌های زیر نظام وظیفوی و حدودی نظام یگانه دولتی ناحیه باید به پیشگیری و رفع عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده هنگام باریدن باران‌های پی در پی و زیر خوف عمومی قرار گرفتن حدود جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه گذرانیده شد. با صدای بانگ خطر از به وقوع پیوستن سیل آبخیزی در دریای سرخاب قوه واسطه‌های زیر نظام اهالی نزد ساحل را خبردار نموده برای به جای بی‌خوف کوچانیدن آنها چاره‌جویی نمودند. اهالی دهه‌های نزد ساحل به نقطه جمع‌شوی اواکواسیونی کوچانیده شدند. کارمندان شبکه‌های برقی ناحیه بهر پیشگیری از حادثه‌های ناخوش خطهای برقی را جدا نموده انتقال برق را به این موضع قطع کردند. اهالی را از روی ترتیب معین به نقطه اواکواسیونی آوردند و آنها را به قید گرفتند. برای به نقطه قبول اواکواسیونی رسانیدن اهالی تکنیک و دیگر واسطه‌ها سفربر کرده شدند. زنان و کودکان و یک قسم اهالی طریق اتوماشین‌ها با راهبلدی خدمات زیرنظام به نقطه قبول اواکواسیونی رسانیده شدند. همزمان چوروای اهالی به جای بی‌خوف انتقال یافته بیتوران تمام چوروای کلان شاخدار و مالی میده را واکسیناسیا نمودند. در نقطه قبول اواکواسیونی تکنیک و تجهیزات ضروری برای برطرف نمودن حالت‌های فوق‌العاده آماده گردیده بود. همزمان اهالی را بر روی خط گرفته در خیمه‌های موقتی جایگیر نمودند. کارمندان ساحه طب به شخصان آسیب دیده و شهروندانی که به معاینه نیاز داشتند یاری اولیه طبی رسانیدند. کارمندان خدمات دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی
ҳудудӣ нуқтаи эвакуатсионӣ гирду атрофи хаймаҳо ва дигар мавзеъҳоро безарар гардониданд. кормандони хадамоти сухторнишонии ноҳия дар нуқтаи эвакуатсионӣ сухтори шартиро ки аз афтиши зерпояи хатҳои барқӣ ба вуқӯъ пайваста буд хомӯш карданд. кормандони ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ чанд нафар ҷинояткоронро ки ба дуздии молу амволи аҳолии зарардида машғул гардида буданд дастгир намуданд. гурӯҳи зудамали шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар минтақаи кӯлоб осебдидаи шартиро аз ошёнаи дуюми бино наҷот дода ба назди ёрии таъҷилӣ интиқол доданд. ҳайати роҳбарикунандаи мудофиаи граждании ноҳия дар якҷоягӣ бо намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз хаймаҳои аҳолӣ ба нуқтаи эвакуатсионӣ интиқолдодашуда дидан карда бо онҳо ҳам суҳбат шуданд. шаҳрвандон бо садои бонги хатар лавозимоти аввалин дараҷа ва ҳуҷҷатҳои худро гирифта аз мавзеъи хатарнок баромаданд. барои онҳо дар ин нуқтаи эвакуатсионӣ тамоми шароитҳои зарурии муваққатӣ муҳайё гардонида шудааст. зарардидагони шартӣ дар хаймаҳо бо ҷойи хоб, обу нон ва хӯроки гарм таъмин карда шуданд. намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташкил ва гузаронидани машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Темурмалик баҳои баланд доданд. дар натиҷаи гузарондани машқи мазкур маълум гардид ки ҳайати роҳбарикунандаи мудофиаи гражданӣ қуввовоситаҳои низоми ягонаи давлатӣ вазифаҳои амалии худро дар сатҳи зарурӣ ба амал бароварда ва аҳолии ноҳия ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулода барои кӯчонидан ба ҷойҳои бехавф аз иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва дастури супоришҳо дар сатҳи зарурӣ баромада метавонанд. дар анҷоми машқ раиси ноҳияи Темурмалик ва намояндаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайати роҳбарикунанда ва қувваи воситаҳои зернизоми вазифавӣ ва ҳудудии низоми ягонаи давлатии ноҳия барои дар сатҳи баланд гузаронидани машқи мазкур изҳори миннатдорӣ намуданд. ба як қатор роҳбарони ташкилоту корхонаҳо, зернизомҳои вазифавӣ ва иштирокчиёни фаъоли машқ сипоснома ва тӯҳфаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик супорида шуд. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Темурмалик барои барномаи Навид. имрӯз бо ибтикори донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе таҳти унвони пешвои миллат ва эҳёи шоҳнома ҳамчун рамзи ҳуввияти миллӣ конференсияи илмӣ назариявӣ баргузор гардид. тадбири мазкур дар доираи иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба тақдими шоҳномаи фирдавсӣ ба ҳар хонаводаи мамлакат гузаронида шуд. зимни ироаи маърузаҳо нотиқон иброз доштанд ки шоҳномаи безаволи фирдавсӣ ҳамчун асари қаҳрамонӣ шӯҳрати ҷовидонӣ касб намуда оид ба мавзӯъҳои панду ахлоқӣ, ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, некию накӯкорӣ, ростгӯӣ, донишу хират, танқиди ҷаҳолат ва ситамкорӣ, ҳифзи ватан ва муҳаббат ба он таъкидҳои зиёд намудааст. ба ақидаи шоир некию накӯкорӣ яке аз хислатҳои наҷиби инсонӣ ба шумор меравад. аз ин ро Абулқосим Фирдавсӣ тавассути ин асари безавол ба аҳли башар тавсия додааст ки ба ҳамдигар меҳрубон бошанд ва танҳо некӣ кунанд, зеро амали нек ҷовидонӣ аст. зимни суханронӣ масъулони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тазаккур дода шуд ки шоҳномаи ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ бузургтарин асари бадеӣ аст ки саршор аз ғояҳои ифтихори миллӣ ва эҳсоси бузурги ватандӯстӣ мебошад. он зери нуфузи ҳаракатҳои миллӣ озодихоҳӣ, истиқлолҷӯӣ ва фарҳанги бузурги ориёӣ паҳновар навишта шудааст ва ифтихори миллии тоҷикон эронёнро бо эҳсоси ватандӯстӣ ва озодихоҳии мардум пайваст сохтааст. ватан ва васфи он шарифтарин ғоя барои мардуми бузурги бо фарҳангу соҳибтамаддуни тоҷик аст. иқдоми беназир ва таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба интишор ва ба ҳамаи оилаҳо тақсим намудани асари оламшумули Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома қадами навбатӣ дар роҳи худшиносии миллӣ арзёбӣ шуд. дар идомаи ҳамоиш дар мавзӯъҳои иқдоми бесобиқаи пешвои миллат дар нашри шоҳномаи Фирдавсӣ, нақши шоҳномаи Фирдавсӣ дар таҳкими худшиносии миллӣ маърузаҳо пешниҳод шуданд. зимни барномаи фарҳангӣ аз эҷодиёти Фирдавсӣ аз тарафи ҳунармандон шеърҳо суруда шуданд.
дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо мақсади баррасии масъалаҳои таълим, таҳсил, тарбия ва ҳамкории судманд байни донишкадаву оила ҷамъомад баргузор гардид. дар тадбири мазкур роҳбарияти донишкада, аҳли устодону омӯзгорон ва волидайни донишҷӯён ҳузур доштанд. Зибни Чорабинӣ ректори донишкада суханронӣ намуда қайд намуданд, ки мардуми соҳибтамаддуни мо ба таълиму тарбияи фарзанд аҳамияти хоса зоҳир карда, барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, донишандозиву маърифатпарварӣ, ҷавонмардиву ахлоқи ҳамида ва нангу номус ба воя расонидани фарзандони худ пайваста талош меварзанд. маҳз таҳкими оила, таълиму тарбияи наслҳои солиму соҳибмаърифат яке аз воситаҳои рушду нумӯи ҷомеа, мустаҳкамии қудрати мамлакат ва побарҷоии арзишҳои миллиямон ба шумор меравад. Қайд гардид, ки ҳамкорӣ бо волидайни донишҷӯён яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти донишкада ба ҳисоб меравад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо омӯзгорон волидайн як чароғи роҳнамо буда ва барои мутахассисон ва ҷавонон барои расидан ба мақсади наҷиб ҳидоят менамояд. Бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли 7 сол аст, ки дар саросари кишвар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва ба монанди ин дигар озмунҳо озмуни илм фуруғи маърифат Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад, ки дар таълиму тарбияи маънавии насли наврас нақши ҳалкунанда мебозад. Бояд гуфт, ки чунин вохӯриҳо бо мақсади мустаҳкам намудани робитаи дуҷонибаи муассиса ва оила баргузор шуда ба тарбияи ҷавонони саодатманд мусоидат менамояд. Дар интиҳои чорабинӣ чанде аз волидайни донишҷӯён, ки бо баҳои хубу аъло ва рафтори намунавӣ таҳсил доранд, бо сипоснома қадрдонӣ шуданд. дар асоси нақшачорабиниҳои Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шӯъбаи кор бо занони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 деҳаи ҳофизкадаи шаҳри Ҳисор бо мақсади ҳавасмандгардонӣ ва ҷалби духтарони ҳунарманд, эҳёи таомҳои милливу маҳаллӣ аз байн рафта ва ривоҷ додани пухтупази таомҳои миллӣ ҳамоиши маърифати фарҳангӣ баргузор гардид. ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода мавзӯъро идома медиҳад. зан модар офаранда, устоди насли башар буда, рисолаташ маърифатомӯзӣ ва ба роҳи рост ҳидоят намудани насли наврас мебошад. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ҷиҳати баланд бардоштани мавқею мартабаи зан дар ҷомеа дар мадди аввал қарор дошта, дар роҳи омӯзиши касбу ҳунарҳои миллӣ ва расидан ба ҳадафҳои ояндасоз имкониятҳои васеъ фароҳам оварда шудааст. бо ташаббуси шӯъбаи корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар муассисаҳои таълимии шаҳр бо мақсади ҳавасмандгардонӣ ва ҷалби ҷавондухтарони ҳунарманд, эҳёи таомҳои милливу маҳаллӣ аз байн рафта ва ривоҷ додани пухтупази таомҳои миллӣ дар тарабхонаву ошхонаҳо, ҳамзамон омода намудани ҷавондухтарон ба ҳаёти мустақилона, баланд бардоштани маърифати оиладорӣ ва завқи дастурхонороӣ ва ба ин васила баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа мунтазам чорабиниҳои маърифатию тарғиботӣ доир мегардад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 деҳаи ҳофизкадаи шаҳри Ҳисор бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, модарони соҳибтаҷриба ва хонандагони синфҳои болоӣ ҳамоиши маърифатӣ фарҳангӣ баргузор гардид. дар ин ҳамоиш маҳсули ҳунари гулдухтарон ба маърази тамошо гузошта шуда, дар бораи ҳунарҳои миллӣ, кашидадӯзӣ, гулдӯзӣ, қуроқдӯзӣ, зардӯзӣ ва тарзи омода намудани хӯрокҳои миллӣ маълумот пешниҳод гардид. бояд ёдовар шуд, ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 шаҳри Ҳисор ҷиҳати ҷалби ҷавондухтарон ба ҳунарҳои миллӣ, маҳорати дастурхонороӣ ва пухтупази дастӣ аз қабили самбуса, фатир, кулча ва шириниву кулчақандҳо машғулиятҳои берун аз дарс ташкил карда шудааст, ки барои ояндаи дурахшони онҳо ва омода гардидан ба зиндагии мустақилона судманду саривақтист. таҳқиқу омӯзиш ва ҳифзи ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ яке аз афзалиятҳои сиёсати фарҳангпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. таҳлилҳо собит сохтанд, ки меҳмонону сайёҳони хориҷӣ зимни сафарҳои хеш ба кишвари мо ба мероси таърихиву фарҳангӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. аз ин рӯ масъулин низ дар навбати худ талош мекунанд, ки ҳарчи бештар нигораву ёдгориҳои таърихиро дар осорхонаҳо гирд оваранд. гузориши ҳамкорони мо дар мавзӯи баргузории ҳафтаи ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ дар шаҳри Бохтар омода шудааст.
ёдгориҳои тарихӣ муаррифгари фарҳангу тамаддун таҳти ҳамин унвон дар осурхонаи вилоятии таъриху кишваршиносӣ ба номи авастои шаҳри Бухтар ҳамоиш баргузор гардид. Дар доираи ин ҳамоиш ки баҳри ҳифзи ёдгориҳои тарихӣ равона гашта буд, дарҳои осурхона барои тамоми дӯстдорони таъриху тамаддун ройгон боз гашт. дар осурхонаи таъриху кишваршиносии вилояти Хатрон зиёда аз 8000 нигораҳои нодири таърихӣ ба намоиш гузошта шуданд ки онҳо таърихи хеле қадима доранд. ба ғайр аз он инчунин боз ёдгориҳои масалан маҳшур ки онҳо ба ЮНЕСКО ворид гарданд, макети шаҳраки Тахти Сангин, макети ёдгории Аҷинатепа, шаҳраки Ҳулбук, мадрасаи Хоҷа Машҳад ки онҳо ба ЮНЕСКО ворид гардиданд ки боиси ифтихори ҳар як фарди ватандӯси миллат ба ҳисоб меравад. роҳбаладон дар гӯшаҳои алоҳида ба суолҳои бешумори меҳмонон ё худ тамошобинони осорхона посух гуфта, пиромони нигораҳои қадимаю мавзеъҳои тарихӣ дар ҳудуди вилоят буда ва мусаввараҳои гирдовардашуда маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. дар ин ҷо макети тахти сангин ба намоиш гузошта шудааст. бузургтарин ёдгории ҷаҳонӣ яъне ки дар давраи Юнону Бохтар ёдгории тахти сангин мебошад. тахти сангин асосан дар деҳаи тешуктоши ноҳияи Қубодиён ҷойгир мебошад. тахти сангин асосан ба асрҳои 4-3 милодӣ яъне ки дар бар мегирад. барои он ин тахтро тахти сангин мегӯянд ки ҳамаи дару девораҳои ин тахт яъне ки аз санг сохта шуда буд. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби масъулини осорхона ва иштирокчиён варақаҳои иттилоотӣ тақсим карда шуд. дар ин варақаҳо оид ба мавзеъҳои тарихӣ, қалъаю теппаҳои таърихи кӯҳандоштаи вилоят маълумоти зарурӣ пешниҳод гашт. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии навид ки мустақиман манзуратон намудем. бароятон истироҳати хуштаманно дорем. хайр.